Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон боша, обод ва сарбаланд бошед. Бародарое ки минақсидед барои мӯй сар баровардан хариданед ва як курсуш 3 моҳа 3 флакон, як флаконуш 900 рубле. Ва касе ки билети самолёт, билети поезд, билети автобус хариданед дама ҳастай ва асали тоза гарантияш кати ягон химикат, ягон добавка надорад. Асали тоза барои табобат одамое ки мисол барои табобат асали тоза дар корад, дама обращаться кунед. 1 килои асал 1000 рубле. Ва билети самолёту поезд ҳаста дама, автобус ҳам ҳаста Дурни Россияда. Номерои WhatsApp-и ман +7 910 88 88 676. Фақат дар WhatsApp занг занед. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон боша, обод ва сарбаланд бошед.